додгоҳи дар вилояти Москав 2 мардикори тоҷикро ба 7 ва 8 соли зиндон маҳкум кардааст. Ин 2 нафар дар куштори зане муттаҳам мешаванд, ки гӯё ба фоҳишагӣ сару кор дошт. Ва тибқи навиштаи вебсайти московский комсомолец, гӯё Наргис ном зани 20-солаи тоҷик дар Русия ба фоҳишагӣ машғул будааст ва ба хотири таҳдид карданаш аз сӯи 2 ҳамватанаш кушта шудааст. тибқи ҳукми додгоҳ ки бозам дар вебсайти ин расона омадааст, ҷаҳонгир ном ҷавони тоҷик дар вилояти Москав таксиронӣ мекардааст ва бо Наргис робитаҳои ошиқона доштанд. Ва Наргис ба ин ҷаҳонгир таҳдид мекунад, агар ӯ робитаҳояшро ба ӯ барканад, аксҳои маҳрамонаеро ки дар телефонаш дорад ба ҳамсар ва пайвандонаш ба Тоҷикистон мефиристад. Он гӯ ҷаҳонгир бо яке аз шиносояш Ҷасур маслиҳат мекунанд, ки бояд Наргисро аз байн бубаранд. баъди он ки Ҷасур бо Наргис робитаи маҳрамона доштааст, баъдан ӯро буғӣ карда мекушад. ҳарчанд дар вебсайти ин расона таърихи ин ҳодиса гуфта нашудааст, аммо ба ҳар ҳол тавре маълум мешавад, бозам ин 2 нафар ба муддати 7 ва 8 сол дар зиндонҳои Русия хоҳанд буд. бояд гуфт, ки тибқи омори расмӣ феълан дар зиндонҳои Русия то 8000 шаҳрвандони Тоҷикистон бинобар гуноҳҳои мухталиф ҷазои худро адо мекунанд.